расман муҳориба дар вазни сабук байни Тони Фергюсон бо рекорди 25.6 зидди Майкл Чендлер бо рекорди 22.7 рӯзи 7 май дар турнири UFC 274. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунед. шаби гузашта дар Майами пресс-конференсия ва муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири Eagle FC 46 баргузор гардид. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳориба дар вазни 75 кг байни ду ҷангвари пешинаи UFC Кевин Ли ва Диего Санчез мешавад. турнир шаби 11 ба 12 март баргузор мегардад. ҳамчунин ташкилоти Eagle FC расман эълон карданд ки чемпиони пешинаи UFC Junior Dos Santos акнун ҷангвари Eagle FC шуд ва боз ташкилоти Eagle FC камарбанди нави худро нишон доданд. ҳозир дар рӯи экранҳои худ дида истодаанд. ва дӯстон, акнун чунин камарбандҳои навро мо дар дасти чемпионҳои худ Фаридун Одилов ва Самандар Муродов дидан мехоҳем. агар шумо низ ин чизро хоҳед, пас лайкро зер кунед. топови ҷангвари UFC дар вазни ним вазнин Магомед Анкалаев оиди рақиби дар пешистодаи худ Тиаго Сантос фикроша баён кард. Тиаго варзигари хуб аст, мешавад гуфта ки ӯ нокаутёр аст, аммо ман кори худро хуб ба анҷом мерасонам. барои ҳамин фикр мекунем ки ин чиз барои ма проблема намешавад. оё ман ин муҳорибаро ҳамчун муҳорибаи довталабӣ мешуморам ё не? ин чиз аз он вобаста аст ки муҳориба чӣ гуна мегзарад. агар ки муҳорибаи хеле дурахшон шавад, пас ман фикр мекунам ки ба ғолиби муҳорибаи мо муҳорибаи унвонӣ медиҳанд. мо ба ин чиз сахт умедворем, гуфтааст Анкалаев. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Магомед Анкалаев ва Тиаго Сантос аллакай шаби 12 ба 13 март баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. дӯстон, ба фикри шахсии шумо дар ин муҳориба кӣ ғолиб шуда метавонад? метавонед фикротонро нависед. мо боша мегзарем ба дигар хабар. чӣ хеле ки аллакай ҳамамон медонем, муҳорибаи Ҳамзат Чимаев ва Гилберт Бёрнс расман эълон шуд ва ин муҳориба рӯзи 9 апрел дар турнири UFC 273 баргузор мегардад. шаби гузашта Гилберт Бёрнс оиди ин муҳориба фикрояшро баён кард. рости гап, ман ҷанги ҳақиқиро интизорам. ман барои худ муҳорибаи осон интизор нестам. ӯ ба муҳориба калон ва бақувват мебарояд. махсусан дар аввали муҳориба ӯ фишор кардан мехоҳад. ман ният дорам ки ба ӯ муҳорибаи вазнин диҳам. агар ки ӯ маро ба замин афтона, кӯшиш мекунам ки ба по бархезам. ӯро тоб диҳам. кӯшиш мекунам ки усулҳои худро истифода барам. агар ӯ фишор кунад, пас ман бокси худро истифода мебарам. бо пойҳо зарба мезанам. ман барои 3 раунд омодаам. ман доимо рақибони худро ҷиддӣ қабул мекунам ва Ҳамзатро низ ҷиддӣ қабул мекунам. ӯ ҷангваре хеле ба худ боварӣ дошта ва гурусна аст. ман барои муҳориба не, балки барои ҷанг омода шуда истодаам. боварӣ дорам ки муҳорибаи мо то қарори доварон намеравад. як тай аз мо фавран ғалаба ба даст меорад. аммо ман суръати баланд дар греплинг, гӯштинг ва зарбазанӣ интизорам. ҳар дуи моро муҳорибаи вазнин интизор аст, гуфтааст Бёрнс. дӯстон, ростӣ Гилберт Бёрнс ҷангвари хеле сахт аст ва ӯ бесабаб дар рейтинг дар ҷои дуюм нест. аммо ман ҳоло ҳам дар фикри худ истодагиам ки ягон кас ба ғайр аз Камару Усман ба Ҳамзат Чимаев проблема шуда наметавонад. шояд ки бисёриҳо ба фикри ман розӣ нашаванд, аммо ман фикр мекунам ки Ҳамзат Гилберт Бёрнсро ба осонӣ мезанад. шумо чӣ фикр доред дӯстон? ҳатман фикротонро нависед. дар канал обуна шавед то боздид хонаводу сарбаланд бошед.